салом алейкум дӯстони азиз. Мехом ҳозир шумо дар як магазина тавсия диҳам. Магазини либосҳои занона зебосанам. Беҳад либосҳои нағз дорад духтаро. Як бор ина видеода бинен. Либосҳо барои ҳама ҳаст. Ай кӯдакона сар карда то одамои калон, зано, духтаро ҳама чӣ дар ин магазин меёбед. Магазини универсал мегӯям мешавад. Чизе дар кораятон ҳастай. Либосош качественне ай турция чон заказ мекунам ва нархошон беҳад арзонай. Нархош арзонай ва боз скидкаҳо доранд ҳозир. Качествашонда тамоман гап нестай да. Беҳад либосҳои хушрӯ доранд, материалҳои фасон доранд. Ҳамаи чие ки занода дар кор ҳастай духтаро. гуфти ави урусо адая ҳастай. Любой чӣ ки шумо дар кора ҳастай, либосҳои занона, либосҳои кӯдакона, сифати аъло ва нархи арзон. Ва адресшам уқадур нестай. Магазин ҷойгирай дар тарафи Зарафшон, рӯпарӯи поликлиникаи 14 100 метр поёнтарак. Рақамҳои телефоншам мемонам. Шумо метавонед ки бинависешон. Ягон чи дар кор шуд, гап мезанем мақсад сурат ё чи нархномашона шумо дароӣ мекунанд, доставка дорад даже. Ҳама чӣ ҳаст хулоса. маъқултон шуда боша ҳатман бидроен бинависешона, муроҷиат кунен, доставка доранд магазиншон. Бояворига мегум номаш Зебосанам, рӯпарӯи поликлиникаи 14. ба сари кӯдакҳо омадам. Айни мира гилсеса нигоҳ кунед. Оча! Либосҳоро чиркин кардед, на? Чихе? Кани курткаҳоро бинам пуштотона. Либосҳоро чиркин кардед. Чо карден? Чихе буден да ҷо будени қарӯз? Надромад магазин набурдахтон? Чуа? Ба дасти ёнатега. Унавай. Равши аҷобра асинта вяли миёя. Равшу салом. Асалом. Чихай дасташ як кадай бад бичку. Чӣ бухарем? Равшу чӣ бухарем? Бини чиркина ё ғалтон дошт. Чикор карде? Ғалтон дошт. Майкада маҳкам пеша. Нон бухарем? Нон оварде. Галатур мерава хона. Каникулы закончились. Ма рафтем. Ходок мехӯрем? Рафтем. Банкрот кардани магазин, мошинча, кубик. Тамом. омадем дилафрӯза бина ки чӣ кор кардем. Ҷам капучино мечим да мара буроварда. Чӣ зебда дар хона буроварда. Ё мегӯ ай шаҳри гишнагӣ омада бошанд. Дара худо гуфтан нахаридам шона. Курткаҳо нокашида хурдастиям. Каш курткаҳошона. Пеши марча бире каша? Ин меҳмони хушрумон айвари боло. Бакашиш. Ай хабарои охирин подписчико буд ҳаво киноги. Дар хонаи мо тапчика мекова нигоҳ кунед. Ана бар сиб меёра якта. Ба ма сар мекунем ай қафо ҷамъ кунӣ ёра дутта. Я уже я Париж да ушу уже нест шидагия. Нестай гуфта. Партуфтагиян. Попуши. Ай. Шамо ихай. Интересно, ич буша? Кадом попуши буша хели 42, 43. Кроссовки Adidas. Ина сета. Oh my god. Во дальше буквально мюфи. Моля огорода туза рана канем. Боси хушрӯ. Хеле бартака. Огород. Сояи мара. Ҳами борон шуд дарахтон об хӯрдане. Қариб мирда будан дарахтон. На мегӯ ёда баҳор шуда об хӯрдам.
Xayca Mısır'ı buradan da kuracağım kadar. Ana içiyada Dilafruzam xay Instagram mikna. Tamam xil mikna ki. Çanta çiğ. Ne içi partonşun irabi. Ya izorda içi. İxuna çay Dilafruza. İçi uşa. İzor. Uxtu ina. Hagi. Кофе. Ой. И плитала чибит гарбут. Ай, кусачева. И курора Dilafruz nağız mevna. Akımı. Baklaşka vubustüvere. Koşıkı. Kura Dilafruz. Xonaça ve soza da kınç. Bir minut pasmaya ki. Ravşan çapaş kadar. Doğdu. Can sarmış hava. Xonaçayı bara çapan akmen. Батюшка салон моқати Dilafruz юзда паркингем да жара конкурс ба Dilafruz иштирок када буд. Хаймона бардем не ки ама иштирок када гёра хайрот кадан омадем на систем ждёмс. Бо баъд иҷаҳаҷоит гамерем. Zamin diganggung meşa. Yeah, as you know, last week the summit of COP 27 was held in Sharm el Sheikh. It was about the climate change problems related to that, how to solve and allow the commitments of the countries participants to solve the issue of the global warming, how to make the commitments so to tackle the main problem and the main reason also climate change, which was solved with situation. ҳафтаи гузашта ҳамаи мо шоҳид гаштем ки роҳбарони ҷаҳон дар конференсияи COP27 дар Шарм-эль-Шейхи годы ребята уже осознают, насколько каждый наш шаг важен в будущем. Спасибо вам огромное, что сегодня пришли. Спасибо вашим мамам и папам, что они вам помогают понимать все проблемы, которые у нас есть сегодня. И вот маленькие подарки от нас на память. Тамошобино ба наздикӣ ман як кор мекунам гуфтум баъд гуфтанд ки обязательно бояд компютер дошта бошӣ. Инами компютерро харидам 650 сум Samsung. Ой чирки чидаужа як моҳ шид қариб зета 15-да як моҳ мешавад. Ман инами компютерро харидам камта пастиш кишара. Ана чи як кори дига каданем ибо экрани калон монд яъне ё телевизор сухтай. Ира тамошо кунем гуфта телевизор мон медунем. Просто телевизори хонача гудако экран нишон наветия. Неки овоз ҳаст, изображение нест, звук ҳаст гуфтиам аловидин. Ваки дайрамонҷан ҳамира. Ана короче компютер харидам, компютер қати я 2-3 кор буд. 2 ҳафта дарс буд. Дарсро хондум 2 ҳафта. Ана хай интересный дарс буд. Ака кор кадан дар кор. Пожелайте мне удачи. Дальше шаҳодатномое ки Dilafruz гирифт инаҳа барои як видеосъёмка када буд конкурсда. Мо гуфтем ҳеҷ намебарем ки не буридак. Приз зрительских симпатий. Ядш барои чия иштирок дар конкурс. Ядш барои приз зрительских симпатий. Бо подарка додан шахай чимчхели набору, повербанк, хеле чизако. Я 3 пакет подарка кард омадак да дига видео накардем. Файродш кардем ма саростима дига видео накардам. Хай ягон гап гуфтан шайтар мега спасибо всем гуфту ҳамқа баланд гуфти аму зал ларзид акханда мурд. Агаре май духтара гуфтум ки ҷой рафти ба тоҷики ҷавоб тевурси ҳам саволот будан. Хулоса намхе қайма кор кардам компютер пури чиркшда. Чи ба майра 650 сум хардам. Ҳозир мебиём. Озим мебиём. Прямо мебиём.
650 сум майра ай даст харидам ай фейсбук 650 сум напхона ягон проблемаи чӣ надора хай барои кор барои бозиҳои нормалӣ мешаку бигем супер компютер нестай лекин як проблема дора ки заряд намегирад зарядкаш ай общий оз ё бинечки кадаган я ҳамира мондиан ҳамира агар аслан бигирем дар хонаи мо где-то 3-4 компютера ноутбук ҳам астай дар поён нақс кор намекуна хеле компютери калонам дорем чанга бине 2-3 рӯз беҳад ҳаво бесеба чангинем хе баъди борон беҳтар шид не ки чанга дар хонаи мо ҳолиам тоза накардиам ба фикрам ки баъди борон саҳар қади додувои кӯдако сар шид подписчиков дига чӣ хел видео када мешавад